салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанону ҳамдиёрони азиз. Умедворам ки ҳамакаса хубу бардам бошед. Рости мо бисёр корҳое мекунем, рости гап ҳамаша чӣ намекунем, рӯи навор намебарем. Алҳамдулиллоҳ камам бошад барои ҳамватанон хизмат мекунем. Худо хоҳад. Акаи Идрис моя хуб тамошо мекунанд дар YouTube, дар ватан ҳастанд. Он кас ҳаминҷо кор мекарданд шаҳри Екатеринбург, аз складба. Аз склади обои минералӣ мебароварданд, кола мебароварданд, ҳар хел обои лимонад мебароварданд, баъд ҳар хел обо мебароварданд. Ҳамонҷо кор мекардам. Ман шоҳиди ин ҳодиса будам ва ҳамон корфармо мегӯяд ки шумо равед, мегӯяд думоҳа корашон 120,000 мондагӣ, мегӯяд шумо равед, ман аз қафоятон роҳӣ мекунам. Ин одам мераванд 1 сол имрӯз паго соли нав мегӯяд хотя бы 5,000 роҳӣ кун, ҳамин соли навӣ кунем бачаҳо роҳӣ намекунад. Ва мо ба ҳамин 20 рӯз пеш муроҷиат кардан бо ҳамроҳи акаи Додарбек. Саломат бошанд акаи Додарбек. Мо ҳамин хел ҳамон корфармоя чӣ кардем ки фаҳмондем ки ҳаёта розӣ шуд ки ҳар моҳ 10,000 тияд. Мо перви 10,000 акои Идрис ба 25 сило роҳӣ кардем. Ҳар 25 10,000 метияд. Барои чӣ мо ҳамаша гирифта натонистем? Ҳамин кас ягон ҳуҷҷат мисол надоштанд, ягон шартномаи корӣ надоштанд. Барои пеш аз кор қабул шудан ягон шартнома кунед ва қоидавӣ кор кунед. Бародари азиз, ягон навор кунед, видео кунед ҳама ҳангоми коратон, ки мисол ягон далел дошта бошед. Мақсад бедалел моям мисол кора пеш бурдан наметонем. Алҳамдулиллоҳ ки фаҳмондем ҳаёта ҳар моҳ 10,000 барои акои Идрис метияд. Акои Идрис медонанд худашон 10,000 уже гирифтагианд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, ай тарафи Москва, Екатеринбург райки мекунем. Тарафҳои кор, ай YouTube гирифтагӣ, ҷои кор ҳамааш қоидавӣ. Бародари азизмон занг зад, гуфт биё суми билет роҳӣ кардӣ, на билет харидем. Худова шукр. Нарои сафар даем райки мекунем тарафи Екатеринбург. Кадом бародароне ки бекоранд, ҷои кор надоранд, ҷои кор ҳаст, бе документ дородам ҳама тарафа ҷои хоб метияд, худу хӯрок метияд. хай номерои экран, номерои ҳаму чиро дар рӯи экран мемонам. Бо соғ салома занг занед, бо пурсен ҷои кор чӣ гап, чӣ хел нест, айхудаш маълумот бигирен. хай бародарони азиз, мо дар роҳи сафед бо расидем Екатеринбургда бо давоми видеоша мепартем. хоб салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанону ҳамдиёрони азиз. Умедворам ки ҳамакаса хубу бардам бошед. Бародарои азиз, хоҳарои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ҳамин навора чанд қадаре метавонед паддалиса кунед ба ёру дӯстон, ба хоҳарон. Як хоҳар барои мо ва шумо лозим ба Любов Александровна. Мо як бор дигар навор кардагӣ будем. Бародарои азиз, хоҳарои азиз, як нафар лозим ба ҷои кор, ба ҷои хоб, документатсия. Боз аз 30,000 зиёдтар. Агар духтари нағз бошад, гапгӯшкун бошад, коркун бошад, аз 30,000 ҳам зиёд мекунанд. Ҷои хобшон мақсад хонаи дуэтажа доранд, мисол ёрдамчӣ барои хона, ба рӯсияш домработница мешавад ё мисол ёрдамчӣ ҳамон хонадон мешавад. Мақсад барои ҳавай бародари азиз ҳамин наворро далица кунем. Номерои Любов Александровна дар зери навор мешавад. Инчунин бародарои шаҳри Екатеринбурга ба кор даъват мекунем. Инчунин хоҳароям хлебзавод, пекарня дорем. Семена 1600 гуфтамонам. Касое ки хоҳишманд, номерои ман дар зери навор мешавад. Авиакасса низ номеро ҳамун якта номер 97 97 932 115 97 97 ва номерои Любов Александровна низ дар зери навор мешавад. Телефон кунед.